салом алейкум бародаро. трассаи тоҷикобод лахшай. трассаи тоҷикобод лахшай бине. деҳаи Зарафшон на тамом шид. ноҳияи Тоҷикобод аиҷа. ҳамин территорияҳо ба фикрам дар ҷамоати Мунаввар Шогадоев медроянд. ҳамин ҷоҳо ҳамин тарафҳо ҷамоатшон ба номи Мунаввар Шогадоевай. бародаро, аломати огоҳкунандаи гузаргоҳи пиёдагардай пеш огоҳ кард. яъне аломаташ аломати убури роҳи дуюмдараҷа аз тарафи чап. деҳаи гулистонай. деҳаи гулистон. деҳаи гулистон ҳамҷа тамом мешавад. ба фикрам айҷаи тараф бояд сари пул сар шавад. сари пула ё ки дигар деҳай. ماشینو میچینه رفته هست. رنگی تراکتور رفته هست. هم قایش مینم کپشه وزور رفته هست. شکار کارگیه که هیچی نمیروم. ҷаш деҳаи Навобод ай бародаро. Навобод. де аломати огоҳкунандаи роҳай убури роҳи дуюмдараҷаи росаи чаби аломати остановка знаги автобус буд. ҷа остановкаи замонаӣ насохтанд.
бародарот бояд деҳаи сари пул сар шавад. Навобод ина тамом шид бародаро, деҳаи Навободи Тоҷикобод тамом шид. Сари пул айҷа, сари пул. Ина сари пул сар шид бародаро. деҳаи сари пул айҷа. Сари пули ноҳияи Тоҷикобод. Тоҷикобод айнами кӯприк тамом мешавад бародаро. ай кӯприку тараф ноҳияи Ҷиргатол сар мешавад. Лахш Ҷиргатола номш ози лахш мондагиан ҳамҷа сар мешавад. Сари пул тамом шид ина. Тоҷикобод ина тамом шид бародаро. ноҳияи лахш давҷа гузаштем мо. о боло сайрона. май тараф мерам, тарафи ҳоитш мегардонам озӣ. ина хуш омадед ба деҳоти ҳоит. хай бародаро, худо нигаҳдор.